Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, подписчикои канали Саудо ТВ ҳама каса хубен. Из 12 сентябри соли 2024 1000 рубл 116 сомонӣ ба канали Саудо ТВ хушомадед. Имрӯза наворда ҳастай. Пешакӣ барои реклама муроҷиат кунем бачаҳо. Заминаи, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp 9997 рӯй кунед рекламаш мекунем. Имрӯза наворда дорем. Хонаҳо аз Душанбе, аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Хуҷанд гуфтем, аз ноҳияи Ёвон ҳастад. Дӯстон азиз, шаҳри Регар, Турсунзода ҳастад. Хулас беҳад хонаҳо арзон. Квартира аз шаҳри Ҳисор, квартира аз шаҳри Хуҷанд, квартира аз шаҳри Турсунзода, аз Регар. Бо диққат тамошо кунед. Ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ, агар хоҳед наворо зиёд шавад, наворои арзон зиёд шавад, навори мо дар лайкҳоро бизанед. Дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия кунед. Мо дар беҳад хонаҳои арзон рӯй мекунанд. Мақсад ягонташа иншоалло мегирем. Эълона мо сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва, Московский област дорен, ба ширкати Акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, Акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марҳамат занг зада бортон равон кунед. Ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим боша, агар дар WhatsApp Акаи дале муроҷиат кунед. Дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. Коршон онлайн. Шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рӯй мекунед. Коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. Акаи далер дар хизмати шумо 24 соат. Ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ ба чакбо. Ина марҳамат аз номи канали мо Саудо ТВ ба Акаи далер муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз. Ана боз як хонаи фурӯшии дигар, хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Навканда қарор дорад. Ина омадем баҳри шумо навораш мекунем. Бо диққат тамошо кунед. мардум ҳама зиндагӣ дорад. дӯстони азиз, хубиш ҳамяе ки дар ҳама ҷо об доранд. ина об гузарондагианд, дохили хонаҳо об мешавад. дӯстони азиз, дохили хона об, свету об камбудӣ надорад. ина обш, мардум ҳама зиндагӣ дорад. шаҳри Кӯлоб, деҳаи Навканд. 3 сотих замин, 3 дар хона, подвал, калидор, кухнӣ, ҳамаш хулас ҳастай. ана ҳамин хона ма шумо да ҳозир пони нишонтон метавонем дарун берунша. хулас тамошо кунед, баъдан харидориш кунед. бародари азиз, гирди хона забор гирифтагӣ. хона ба семенблок бардоштанд, фасади дарун ба кирпичи пухта, фасади дарун чиндагӣ. дӯстони азиз, ана хона дохил ба подвал мешавем. аввал якта подвал, ин тараф боз подвал. ҳозир даруни хонаҳоро дӯстон нишонтон метавем бинем. хоб дӯстони азиз, ана нигоҳ кунед ака, мардум ҳама зиндагӣ дорад. ана хонаҳо, ана хонаи якум, шикатур кардагӣ тайёр. инҷа калидор, инҷа раха ягон мақсад кухнӣ куненам мешавад. ана хонаи дуюм, ина фасади дарун, кирпичи пухта. хонаи калон, фасон хушрӯ, дута тиреза дорад. дар мечаспонен. хоб ана инҷа, ана хонаи сеюм, як тиреза дорад.
бачаҳои азиз, хоҳишаи ҳаматон пабратс ки лайкҳоро бизанен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. ҳамин наворо баҳри шумо меҳнатҳое мекунем. мо мақсад хоҳишҳои шуморо иншоалло мо амалӣ кардан мегирем. фақат дар ҳамон таги комментария нависен аз куҷо то чанд сума шумода хона дар кор мо рафта набор мекунем. Куҷо рафта набор кунем нависонем. ина деҳаи Навкан дӯстони азиз. 3 хона калидор, кухни, подвал, ҳавли ҳамвор, гирди хона забор, даруни хонаҳо ба кирпичи пухта, фасад чиндагӣ ҳастанд. баъдан боз дар поён як 3 сотих замин дигар дорад. ушам хулас маслиҳат кунем бигирен. нархи ҳамин хонае ки мо видео кардем, нархаш бо маслиҳат дӯстони азиз маслиҳат карда бигирен. пушти хонада оби 24 соата ҳастай, мактаб ҳастай, хоб магазин ҳастай. деҳа хулас нав обод шидесай дӯстони азиз. худотон бо рақамоша дар таги навор мемонам. нархи хона бо маслиҳат дӯстон бигирен шав. шумо даҳози аму 3 сотих замине ки бояд мақсад бо аддени фурӯхта шавад вайшам нишон метиҳем. бинем дӯстон. дӯстони азиз, ҳамин хонае ки мақсад мебинед гирдаш маҳкам ба семенблок забор дорад. ана ҳамин обши ба аму хона 3 сотих масоҳат дорад. ана иҷае мебинед, иҷа хирш 3 сотих, иҷашам аддени маслиҳат карда фурӯхта мешавад. ишам хитон бо занг занед дӯстони азиз. хулас ана ҳамин хел хона 3 сотих участкаи аддени мардум ҳама зиндагӣ дорад. деҳаи нав, деҳаи Навкан. мақсад бачаҳои азиз маслиҳат карда худотон бо аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. худохоҳ бо скидкатон мекуна. зиндаву сарбаланд бошем. боқӣ дар амони худо то наворои байнда дӯстони азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, 3 сотих масоҳат, 2 дар хона кардагӣ савдо мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ. обсвет дорам. рақамҳои дастӣ 333, дастии дигарӣ 8800 занг занед. фақат номерои дастӣ дӯстон. ҳамаш ҳардаш дастӣ кор мекунад. дар наздикии хона мегам магазин, аптека, канечкаи таксиё ҳастай. мактаб, масҷид пеши хонада ҳастай. без проблема. хонаҳо яташ 680 ба 320, ятаи дигаш 480 ба 320. ина марамат касоне ки аз маҳаллаи Уртабуз хоҳиш карден, ина кара занг занед 150 000 сом. мақсад срочна фурӯшӣ бачаҳои азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната, масоҳати 5 сотиха, ноҳияи Ёвон, деҳаи Қулобод будааст. ана ҳамин хона бояд чи дарҳол савдо карда шавад. рақамҳошон барои тамос гирифтан ахираш 83 57 ватсап занг занед. 260 000 сомонӣ меган ки бо арзон ҳам мекунанд. касе ки мехара ина марамат занг занед. ноҳияи Ёвон, деҳаи Қулобод, лаби раҳ, свет об ҳастай. ҳамаи шароитош ҳастай. срочна фурӯшӣ бо нархи 260 000 сомонӣ. лайкҳоро мемонем. дар канали Саудо ТВ подписатсия мекунем. навороро тамошо кардан гирем бачаҳои азиз. мақсад мода беҳад хонаҳои арзон зиёд роӣ мекунанд. успет карден ина мегирен ша. ҳама каса ад души лайк шапака подписатсия кунен. подписатсия дастгирӣ кунем фақат бачаҳо. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 3 комната, масоҳати калони 10 сотихаи 259 000 сомона. дарахтҳои калон. шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. ватсапшон ахираш 1185 аз номи канали мо Саудо ТВ. дӯстони азиз занг занен, маслиҳат карда бигирен. срочна харидори аниқ бошӣ мега ҳамун нафар омада ай пеш бинен. хона бо кирпичи пухта вардоштагӣ. ба кирпичи пухта хонара вардоштиянд. ҳама каса ина касоне ки мехара Душанбеда, ноҳияи Исмоили Сомонӣ 259 000 сомонӣ. арзон мешава, арзон намешава, ҳичи мақсад нагуфтиянд. худотон бо як вариантҳоро пешниҳод кунен, моҷид алишам бикунанд. ихел ба нарх 252 000 сомонӣ. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната, масоҳати 6 сотиха,
кӯчаи Зуҳал 8, шаҳри Хуҷанд, 8-ум микрорайон, 175,000 сомонӣ. Бо арзон мешавад. Рақамҳои ахираш 70-80 ватсапшон метавонед занг бизанед, бихарен. Участкаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, харидори конкретно занг занед. Беҳуда занг назанед. Обсвет, канализатсия ҳастаи ҳуҷҷату 100%. Харидори конкретни бо занг зана, мақсад бо муомила мекунем, нотариус, ҳукумат, ҳамаша хулас мекунем метем мега. Шашумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатни квартира, шаҳри Хуҷанд, 8-ум микрорайон, 188,000 сомонӣ. шумо ба 188,000 ана ҳами квартира дӯстон ҳозир метавонед бихарен. Срочно беҳуда зангмо назанен. Дукомната квартира, 38-ум 8-ум микрорайон, 38 квадратни метр, хона дар соколни этаж қарор дорад. Хароши зур мега, ҷои беҳтаринда қарор дорад. Мақсад ремонташам бад нестай. Фасони хушрӯ, мактаб, садик. хоб ино мега дар ҳами пеши ҳами квартира қарор дорад. ина успет кунем бигирем. 188,000 дукомнатни квартира. хай ҳами хаки бачаҳои азиз соколни этаж будааст, ба ҳамн хотир мега ки соколни этажай. мегзарем ба 7-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ яккомнатни квартира, 8-ум этаж, 56 квадратни метр, шаҳри Ҳисор, Паваротда қарор дорад. рақамҳои 900 метавонед ҳозир занг бизанед бигиред шайна. Обсвет постоянӣ. Павароти Ҳисор, канализатсия дорад, лифтам кор мекунам мега. ана ҳамин здания дӯстон, дар ҳамин здания қарор дорад. 8-ум этаж, 56 квадратни метр. маълумоти пурра дар WhatsApp рақамҳои 8942 аз номи канали мо, YouTube канали Саудо ТВ занг занед. канали навбатии мо Хона ТЖ. касоне ки надонен, мақсад ҳамҷа ҳастаи нафаре ки канали Хона ТЖ моро тамошо мекунад, ҳамушам канали Саудо ТВ бачо медонен. ҳастаи нафаре ки канали Хона ТЖ-ро тамошо мекунад, боша нависен дар комментария. мегзарем ба 8-умин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомнатни квартира, 2-ум этажда, дар 2-ум микрорайон, дом 5А, шаҳри Турсунзода, дар Регар қарор дорад. 242,000 сомонӣ меган ки бо савдои хубам дорад. рақамҳои дастӣ 3288 аз номи канали мо занг занед. хона дар назди боғчаи кӯдакона қарор дорад. мақсад пеши боғчаи кӯдакона будааст. хай гирдувона мардум ҳама зиндагӣ дорад. квартира ҳам хеле ремонт кардагӣ. хулас ремонти миёна касе мегирад, фикр мекунем ки ҳамиқа зиндагӣ карда мешавад. дӯстон азиз, 2-ум этаж, 56 квадратни метр, 2-ум микрорайон, дом 5Ада, шаҳри Турсунзода, Регари пешнада қарор дорад. ҳама каса мақсад занг мезанем мегирем ша. ирӯза навори Саудо ТВ ба ҳамиқа хона тамом шид. чизе ки роимон карданд, чизе ки ёфтем, чизе ки хоҳиш кардем, дӯстон ҳамош ҳамо навор кардем. исаш кори шумо. ман ҳам як савол шумо дорам. ҳамин барои чи лайк намемонанд дӯстон? лайка барои чи намезанем? ҳамин навораи мо бовар кунед 10-12 просмотр мегира, 12,000 одам тамошо мекунед, не ки ҳамин 200-300 кас дастгирӣ мекунед. конкретни фақат адуши по-братски меҳнатора қадр кунед бачаҳо. зиндаву сарбаланд бошед.